дуруд бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони ҳамешагии барномаи сайёҳии варзишӣ. Бо фарорасидани фасли зимистон, сайёҳатҳои варзишӣ низ бо шаклу намуди нав пешниҳоди шумо хоҳад шуд. сайёҳати навбатии мо аз маркази шаҳри Душанбе оғоз ёфт, ки дар он сайёҳон ҳам аз дохил ва ҳам аз хуруҷи мамлакат бо интизории манзараҳои зебои табиӣ ба нақлиёт савор шуданд. Дар пойтахт ҳоло умуман барф нест, вале пас аз тай кардани ҳамагӣ 30 километр мо ба яке аз маконе мерасем, ки аллакай пурра он ҷо фасли зимистон ҳукмрон мебошад. агар мехоҳед, ки ба сайри манзараҳои ҷолиби барфпӯши як гӯшаи меҳан равед, пас моро дар ин сайёҳат ҳамроҳ бошед. дараи очуки варзоб яке аз гӯшаҳои нотакрори табиии тоҷикистон буда, дар тамоми фасли сол бо зебоии худ сайёҳонро мафтун мекунад. ҳар касе, ки ба ин ҷо меояд бо орзую нияти истироҳату фароғати фаромӯшнопазир, ҳатман бо хотираҳои ширин бармегардад. мо пас аз расидан ба макони сайёҳат ҷуздонҳоямонро омода намуда, дастурамали роҳбаладро бо диққат гӯш кардем. бинандагони азиз, инак пас аз тай кардани наздики 30 километр роҳ дар масири Душанбе, ноҳияи Варзоб, мо расидем ба дараи Очук ва аз он ҳамин ҷо хатсайри пиёдагардии мо оғоз меёбад ва имрӯз барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур таҳия мегардад. ҳоло роҳи мо ба шаршараи аввали Аҷук идома меёбад ва зарур аст то ба он ҷо рафта расидан наздики 1.5 километр роҳро мо пиёда тай намоем. Меравем. сайёҳати мо аз болои ин купруки ошно оғоз ёфт. ин тобистон мо сайёҳати гурӯҳи сайёҳон ба дараи Очукро бо шукӯҳу табиати гарми фасли тобистон дидем ва акнун ҳадаф дорем, ки зимистони онро тамошою эҳсос кунем. ҳарчанд зимистон аксар вақт ҳамчун мавсими сайёҳатҳои фаъоли табиӣ тарғиб намешавад, он бо муҳити сафедпӯшу ороми худ таҷрибаи беназир мебахшад. сайёҳат дар фасли зимистон на танҳо ҷолиб, балки аз нигоҳи саломатӣ низ фойдабахш аст, албатта агар бо омодагии комил анҷом дода шавад. аз ин рӯ ҳоло мо бо либоси гарм, пойафзори мувофиқ ва лавозимоти зарурӣ, бо нақшаи пешакӣ ва огоҳӣ аз вазъи ҳаво ба роҳ баромада будем. дараи Очук имрӯз камбарф буд, аммо тибқи пешгӯии обу ҳавосанҷон нисфирӯзӣ боридани барф интизор мерафт. Очук минтақаи афсонавӣ буда, бо манзараҳои худ ва обҳои мусаффояш машҳур аст. барномаи моро пайгирӣ намуда, шумо метавонед дар ин ҷо на танҳо табиати нотакрори Варзобро тамошо кунед, балки бо шаршараҳои овозадори Очук низ ошно шавед. мо аз роҳҳои пурпечудоб, ки аз канораш дарёи Очук равона буд, гузар мекардем. аз миёни дарахтон манзараи кӯҳҳои атроф намудор мешуд. албатта ин ҳама зебоиҳо ҳеҷ кадоме аз ҳамроҳонамонро бепарво гузошта наметавонист ва сари ҳар қадам онҳо аксбардорӣ мекарданд. ҳар як акс як лаҳзаи фараҳбахши сайёҳатро инъикос мекард. тобистон дарахтони канори ин роҳ ҳама сабзпӯш буданд ва ҳоло дар фасли зимистон дарахтони бебарг ва барфҳои атроф манзараро хеле тағйир додааст. бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки мо тобистони ҳамин сол ба ин ҷо, яъне ба дараи Очук омада будем ва бубинед, ки дар давоми ҳамагӣ 3-3.5 моҳ чӣ гуна дар ин ҷо табиат хеле ҳам тағйир ёфтааст ва дар ҳар ду маврид ҳам метавонанд сайёҳон, меҳмонон, онҳое ки дӯстдори сайру сайёҳат ҳастанд, зебоиҳои хоси табиати ҳар ду мавсимро мушоҳида кунанд ва аз тамошои ҳар ду ҳолати табиат ҳам ҳаловат баранд. ҳамин тавр роҳи мо пас аз 1 километр дигар
аз як шохаи дарёи Очук гузашта ба тарафи рост гашт. ин ҷои мувофиқе буд барои истироҳат кардан, вале ҳанӯз мо он қадар роҳеам наомада будем ки аллакай танаффус эълон кунем. дар ин ҷо 2 нафар аз роҳбаладон дар тараддуди пухтани хӯроки оши палов шуданд. дигар сайёҳонро роҳбалад Амир ба тарафи шаршараи якуми Очук раҳнамоӣ кард. боз ба тарафи дигари кӯпру гузашта, боқимонда роҳи мо мебоист аз миёни ин дараи танги кӯҳӣ ва аз болои дарёча гузарад. дар роҳи ин дараи танг ва ҳанӯз ҳам сарсабз сайёҳон бо эҳтиёткорӣ қадам ба қадам аз болои сангҳо мегузаштанд. даст ба даст медиҳанд то ба якдигар ёрӣ расонанд ва аз монеаҳо гузашта ба тарафи дигар расанд. ҳар кас бо чашмони кушоду пур аз шавқу ҳаяҷон ба табиати атроф менигарист. аз ин ҷо аз дохили танги кӯҳ осмони хираю пурабр ва қуллаҳои барфпӯш хеле зебо ба назар мерасид. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани қариб 2 километр роҳ аз нуқтаи оғози сайёҳати имрӯзаи пиёдагардиамон ба дараи Очук мо расидем ба шаршараи якуми зебои дараи Очук ки воқеан ҳам хеле ҳам шаршараи зебову дилрабо аст ва ҳар як сайёҳ, ҳар як меҳмоне ки ба ин ҷо мерасад омадан замон шурӯъ мекунад ба расм гирифтан ва анамун пур кардани хотираҳои фаромӯшнашаванда аз ин макони дилрабову нотакрор. шаршараи Очуки Варзоб ки дар миёни шахҳои сангии баланд ҷойгир шудааст, чун як гавҳари пинҳон дар дили кӯҳҳо намудор мешавад. обаш аз баландии 10-12 метр бо як шиддату хуруш ба поён мерезад. об аз баландии ин сангҳои хомӯш шурида бо садои қувватбахшу нотакрори худ муҳитро пур мекунад. ҳавои атроф тароват ва умуман фазои хоси худро дорад ки рӯҳияро болида месозад. атрофи шаршараро буттаҳои зарду сабз ором медиҳанд. ин ҷо як макони ором ва ҳамзамон пур аз нерӯест ки дар ҳар як нафаси навбатӣ онро эҳсос мекунед. дар ин ҷо инсон аз ҳама ташвишҳои рӯзгор дур мешавад. рӯҳаш оромиш меёбад ва ба тавоноии азими табиати кӯҳистон пайванд мегардад. сайёҳон бо як ҳиссиёти амиқ ва шавқу завқи бепоён мудом бо навбат назди шаршара акс мегирифтанд. дар охир ҳама аҳли гурӯҳ аз хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишии пиёдагардӣ як акси хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. каме пас бо пешниҳоди роҳбалад мо аз дараи танги Очук баромадем. дар бозгашт ҳам роҳи тангу борик ки аз байни кӯҳҳои сарбаланд мегузашт ҳамагонро бо манзараҳои дилфиреби худ ба ҳайрат меовард. аз дохили дараи танги кӯҳӣ баромада мо аз болои ин кӯприки чӯбин гузашта дар изгоҳи авваламон каме истироҳат намудем ва барои рафтан то ба шаршараи дуюм омодагӣ гирифтем. маҳсулотҳо барои пухтани оши палав аллакай шустаю реза карда шуда буданд. алав ҳам афрохта шуд. яке аз ҳамроҳони мо, Александра, ки аз Австрия аст, таассуроти бардоштаашро аз маротибаи аввали омадан ба Тоҷикистон чунин баён кард.
Здравствуйте, меня зовут Александра, я живу в городе Вена в Австрии. якчанд рӯз пеш ба Тоҷикистон бо сафари хизматӣ омадам ва қарор додам, ки имкониятро истифода бурда аз ягон макони саёҳатбоби Тоҷикистон дидан кунам. Ман саёҳат дар кӯҳҳоро бисёр дӯст медорам. дар Тоҷикистон кӯҳҳо назар ба Австрия зиёдтаранд. имрӯз бошад ба ин ҷо омадам ва бояд бигӯям, ки саёҳат дар ин ҷо бароям писанд омад. омода кардани оши палав бошад бароям ғайричашмдошт буд. то ба имрӯз ман оши палави узбекӣ, қазоқӣ ва қирғизиро чашида будам. ҳоло ин ҷо имкони хӯрдани оши палови тоҷикиро ҳам дорам. саёҳат дар ин ҷо ва роҳ гаштан бо пайроҳаҳо барои ман осон буд. бисёр мехостам аз дигар маконҳои Тоҷикистон ба монанди Искандаркӯл дидан кунам, вале аллакай ин шаб барои парвоз чипта дорам. ният дорам, ки баҳор ё тобистони соли оянда бозгашта то ҳадди имкон ба ҷолибтарин маконҳои Тоҷикистон саёҳат кунам. Слышала, что у вас очень красиво это тоже. Так что, в общем, очень надеюсь еще вернуться. каме баъдтар барфи ваъдагӣ ҳам оҳиста оҳиста ба боридан шурӯъ кард. ошпазони хатсайри имрӯзаи мо аллакай ба пухтани хӯроки миллии оши палав шурӯъ карданд ва қисмати дигари гурӯҳи сайёҳон бошад азм доранд, ки ба шаршараи дигари дараи Очук раванд, тамошо кунанд. ҳоло мо аз шаршараи якум дидан карда будем, яъне аз амин дара ки омада ба тарафи дасти чап меравед ва ин шаршараи якуми Очук аст ва ба тарафи дасти рост ки гаштед аз ин тараф шаршараи дигари дараи Очук мешавад. аллакай ҳамроҳони мо ба рафтан шурӯъ карданд ва мо низ онҳоро ҳамроҳӣ мекунем. меравем. ҳар қадам ба қадам боридани барф шиддат ёфта манзараҳои атрофро сафедӣ иҳота менамуд. табиати атроф бо суръат либоси нави сабсафед ба бар мекард. ин тағйирот хеле зуд ба вуқӯъ пайваста атрофро ба таври шинохтанашаванда боз ҳам ҷӯлитару сардтар карда фазои зимистони ҳақиқиро ба вуҷуд овард. борониҳо ин ҷо ба кор омаданд. инак ҳар қадами навбатӣ моро бештар ба муҳити зимистони афсонавӣ мебурд. воқеан барф хусусиятҳои зиёде дорад, ки шояд кам нафарон дар бораашон медонанд. аввалан ин ки барф дорои хусусияти пахшкунии садо мебошад. дигар ин ки тамошои манзараи бориши барф ва умуман тамошои табиати барфпӯш асабҳоро ором мекунад. ғарчи барфи зери пой бошад ҳаловати дигар дорад. маҳз ин хусусиятҳо зимистонро бо рамзи асосияш барф ба яке аз омилҳои болидарӯҳӣ, истироҳату фароғат ва фараҳмандӣ табдил медиҳанд. барои расидан ба шаршараи дуюм мо қариб 2 километр роҳро бо пайроҳаҳои ноҳамвори кӯҳӣ тай намуда дар се ҷой аз болои дарёи хурушони Очук гузаштем. биандагони азиз, бо тай кардани дар маҷмӯъ 4 километр роҳ аз оғози дараи Очук мо ниҳоят расидем ба шаршараи дуюми дараи Очук, ки хеле ҳам зебост ва ин боду ҳавое ки имрӯз ба вуқӯъ пайваст саёҳати моро ҷолиб гардонд ва ҳарчанд боду ҳаво сард ҳам бошад, лекин табиати барфпӯш воқеан ҳам шоистаи тамошо кардан ва акс гирифтан ва давом додани саёҳат мебошад.
шаршараи дуюми очук бо оби хурушонаш аз баландии сангҳои бузург бо тезӣ сарозер мешавад ва ба садди сангин бархӯрда ба ҳар тараф пош мехӯрад. манзараи атроф ки барфи сафед онро пӯшонида буд, бо бориши бошиддати барф гӯё саҳнае аз афсонаҳои зимистонро мемонд. сайёҳон бо шавқу завқ манзараро тамошо карда аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Мы находимся в Аджуке. ҳоло мо дар очук қарор дорем ва ман чунин эҳсос мекунам ки мо гӯё ба як афсонаи зимистон афтода бошем. дар ин ҷо ду шаршараи хеле зебо мавҷуд аст ва ман ҳамааш хеле зиёд писанд гардидааст ва таъссуроти хуб бардошт кардам. хатсайр на чандон душвор аст ва ҳар кас метавонад дар он иштирок намояд. чунин саёҳатҳо имкон медиҳанд ки инсон болидарӯҳ гардад ва ҳафтаи нави кориро бо маҳсулнокии хуб оғоз намояд. пас аз боздид аз шаршараи дуюм сайёҳон ба истгоҳи аввал баргаштанд. ин ҷо аллакай оши палав пухта дар ҳавои сард бӯи иштиҳоовараш эҳсос мешуд ки ин пас аз роҳгардии тӯлонӣ басо бомаврид буд. ҳама дар болои ин кати боло пӯшида ки сокинони маҳаллӣ барои роҳгузарон сохтанд, гирди дастархон ҷамъ омада оши палави гарму болаззатро тановул кардем. роҳбалад Баҳодур оши палавро бисёр олӣ омода карда буд. пас аз тановул ва каме истироҳат, роҳбалад Амир таъкид кард ки саёҳатҳои зимистонӣ низ бояд миёни сайёҳони дохиливу хориҷӣ бештар тарғиб шаванд, зеро онҳо таҷрибаи нотакрор бардошт карда рӯҳану ҷисман ҳаловат мебаранд. Мы выбираем ущелья, которые максимально близко к Душанбе и максимально безопасные. мо дар ин фасл кӯшиш мекунем то ҳадди имкон минтақаҳое ки ба шаҳри Душанбе наздиктару пиёдагардӣ он ҷо осону беҳтар бошад интихоб кунем. имрӯз аз рӯи пешгӯӣ барф бояд аз саҳар ба боридан шурӯъ мекард, вале мо ба ин ҷо омада то ба шаршараи якум рафтем, барф умуман набуд. баъдаш боридани барф айни муддао шуд. тавре мо интизор доштем. барои чунин боду ҳаво мо бо худ боронӣ ҳам дорем. саёҳат дар дараҷаи хеле хуб гузашт. имрӯз мо инчунин қарор додем ки оши палави тоҷикиро барои сайёҳон омода кунем ки барои сайёҳони хориҷӣ хеле ҷолиб буд, чун бори аввал оши палавро мечашиданд. ин хӯрокест ки мо мардуми тоҷик дар ҳама фасли сол омода мекунем, махсусан дар фасли зимистон ва дар саёҳатҳо хӯрданаш ба маврид аст, зеро хӯроки серғизо мебошад. ба дараи Очук мо 4 ё 5 маротиба давоми сол хатсайл ташкил мекунем. дар ҳар фасл табиаташ дигаргуна намудор мешавад. масалан дар баҳор дара сабзпӯш аст, шаршараҳо ҳам зиёд сероб мешаванд. дарахтон гул карда занбӯрони асалро ҷалб мекунанд. дар тобистон камтар ва дар тирамоҳ бошад табиат пурра зарду тиллоӣ мешавад. тобистон мо бештар барои оббозӣ ба ин ҷо хатсайл ташкил мекунем ва имкони шаб истодан ҳам ҳаст. зимистон бошад, мо танҳо 2-3 соли охир шудааст ки сайёҳонро ба ин ҷо ҷалб мекунем. то ин вақт мо омада наметавонистем, чаро ки одамон фикр доштанд ки саёҳатҳои зимистона ғайриимкон ҳастанд. акнун оҳиста оҳиста кӯшиш дорем намуди саёҳати зимистонаро низ таблиғу инкишоф диҳем, зеро дар зимистон чунин минтақаҳо ба тарзи нав намуддор мешаванд ва онҳое ки ин ҷо баҳор ё тобистон буданд, зимистон омада табиати барфпӯшро дида дубора мафтуни зебоии он мегарданд. Они в полном восторге говорят: Амир, а чему раньше не ходили сюда? дар воқеъ дараи Очуки Варзоб як намунаи беҳтарини табиати Тоҷикистон аст ки ҳар сайёҳро бо ҷозибаи худ мафтун мекунад.
از اولین قدم‌ها تا لحظه برگشتن این سیاحت نه تنها لحظه‌های فراموش نشونده بلکه مهر بیشتری را نسبت به زیبایی میهن فروزان میکند. از همه اساسش سیاحت به اوچوک نه تنها سفر به خاطر تماشای زیبایی‌های طبیعت بلکه راه به خودشناسی، توانایی روح و پیوندی با دوستان نو بود. بینندگان عزیز، امیدوار هستیم که از سیاحت امروزه ما که همراه یک گروه سیاحان از داخل و خارج مملکت در همکاری با شرکت سیاحی وطنی امیرتور راه اندازی گردید به دره اوچوکی ورزاب تاثیرات خوب و خاطرمون برداشتید. همیشه پیگیر نشرهای نوبتی برنامه سیاحی ورزشی از تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی باشید.